Это цифра 9. Молодцы. А это какая? 10. А это какая цифра? 4. Молодцы. бо ин тарз машғулиятҳо дар гурӯҳи нави маркази инкишофи зеҳнии пифагор сурат мегиранд. Шурӯъ аз оғози соли 2020 маркази мазкур тасмим гирифтааст ки барои кӯдакони синни то мактабӣ гурӯҳи иловагӣ ташкил намояд. Лозим ба ёдоварист ки машғулиятҳо бо забони русӣ мегузаранд. Ба гуфти омӯзгори ҷавон Дилафрӯз Мухаммедова, ин усули омӯзиш дар кӯдакон таълимоти забонҳои хориҷиро инкишоф медиҳад. аз моҳи январ оғоз карда мо дар маркази инкишофи зеҳнии пифагор машғулиятҳои курсҳои томактабиро ба роҳ мондаем ки он бо забонҳои русӣ баргузор мегардад. дар ин ҷо кӯдакон метавонанд инкишофи нутқи худро бурро гардонанд. ҳамчунин барои омодагӣ ба муассисаҳои таълимоте ки бо забони русӣ мебошанд қулай аст. ба гурӯҳи нав кӯдакони синни то мактабӣ дар шуморӣ то 8 нафар қабул карда мешаванд. дар ин ҷо онҳо баробари инкишофи нутқ боз хондану навиштан ва забони англисиро низ меомӯзанд. бозиҳои шавқовар дар рафти дарс диққати кӯдаконро ба омӯзиш наздиктар месозад. кӯдакон дар ин ҷо машқи хат, инкишофи нутқ, машғулиятҳои ҳисоб, англисӣ ва хонишро омӯхта ҳамчунин ҷаҳонбинии худро васеъ мегардонанд. маркази инкишофи зеҳнии мо ба кӯдакон имконият медиҳад ки онҳо ба муассисаҳои таълимӣ ҳаматарафа тайёр бошанд. маркази инкишофи зеҳнии пифагор бештар аз 3 сол мешавад ки дар шаҳри хуҷанд фаъолият дорад. он асосан курсҳои арифметикаи зеҳнӣ, омодагӣ ба мактаб, забони англисиву русиро барои кӯдакону наврасонӣ аз синни 5 то 15 соларо пешниҳод месозад. айни замон дар маркази мазкур зиёда аз 100 нафар дар курсҳои гуногун таълим мегиранд. I love Tajikistan, my great mausoleum. I love the smell of its medicine. суханони асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ки дар паёми худ гуфта буданд, ба назар гирифта мо курсҳои забони англисӣ ва омодагии кӯдакон ба мактабро оғоз намудем ки аз тарафи волидайн бисёр хуб пазируфта шуда онҳо аллакай натиҷаҳои хуби кӯдакони худро дида истодаанд. роҳбари маркази инкишофи зеҳнии пифагор Нигора Бобоҷонова боз илова кард ки онҳо дар давоми сол кӯшиш менамоянд то дигар гурӯҳҳоро низ таъсис диҳанд, зеро вақтҳои охир шавқи волидон барои тараққӣ ёфтани фарзандонашон зиёд гардидааст. нақша дорем ки дар оянда боз курсҳое ки барои инкишофи кӯдакон ва наврасонон барои инкишоф додани донишашон зарур аст дар маркази худ ҷорӣ намоем. мо умед дорем ки кӯдаконе ки ба маркази мо барои омӯзиш меоянд дар оянда ба қуллаҳои баланд ноил гардида номбардори ватанамон Тоҷикистон мегарданд. дар ҳар кӯдак истеъдод ниҳон аст, онро танҳо зоҳир намудан лозим ва ояндаро имрӯз бояд сохт. такя ба ин гуфтаҳо роҳбарият ва омӯзгорони маркази инкишофи зеҳнии пифагор мекӯшанд то насли донишманду бохиратро омода намоянд ва онҳо дар навбати худ барои давлату миллат нафъовар бошанд. Насими Абдуллозода, Бароҷон Шерматов, Паёми рӯз.